ассалому алайкум дӯстон, бародарон. Дар навори мо лайк ва ҳатман подписатсия кунед ва колокольчик каналро гирён кунед. Имрӯза курс дар банкҳои Тоҷикистон 19 август. Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 117 сомон, Бонки Весхата 1000 рубл 117 сомон, Аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 117 сомон, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 114 сомон 50 дирҳам, Кастромербонк 1000 рубл 112 сомон, Коммерсбонки Тоҷикистон 1000 рубл 112 сомон, Спитаминбонк, Душанбе Сити, Ҳумо ва Орёнбонк 1000 рубл 117 сомон. Бародарои азиз, хеле ки ман гуфтам дар навори пешина, ҳатман дар канали мо обуна шавед, яъне ки подписатсия ва лайк ва колокольчик каналро гирён кунед ва фикрҳои худтонро ҳатман дар комментария бинависед. Оиди курс ва бародарои азиз, видеоро метавонем поделиться кунем. Раҳмат барои дастгиритон. Миннатдорам аз ҳамаи шумо.